Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Эшон ина ҳамшаҳриёи ҳамкасбои худмон боша, опыт дошта бошанд, праваи российский, забони урусиро доништа тонанд гап зада фаҳмонда. Марҳамат, ҳамин техникада экскаватор гусеничный Досан 225 габарит мегаира, габаритния айда калоноша мешавад. Ҳамида водитель дар кора, экскаваторчик, машинист, экскаваторчик. Яъни сепора кашидан, дига любое техническое состояние дида, ина мисоли гап уровни гидравлика ва дига чизоша фаҳмида тонад. Илтимос аз бародаро, акао, додаро, касе ки наметонад лучше занг назананд. Фақат опыт дар корай, баъд документҳо полный пакет. Вақти соати кор 500 рубл. Ҳар бега баъди кор пултона метад. Ман просто як оилавӣ камтар кор дорам, барои ҳамира чикадестам. Аз маҷбурӣ ҷонда одам кофтестам. Постоянный кор, тобистон и зимистон ба кор қатъи обеспечит мекунад. Марҳамат, касе агар опыт дошта боша ба ман занг занад. Ҳамада барои кор дар амони худо бошед.